салом алейкум дӯстони азиз, аризамона қабул кардан. охирон картае ки иқболи чумо дар эфирш монд ва гуфт ки агар шумо битарсен ай қонунои Российской Федератсия ягон уруса биёин через урус рӯй кунед. Ҳама ёра ман через нотариус перевод, печат и пешниҳод кардам. Як савол дорам туда кабири Криса. Хай иқболи чумо хай проститутка буд, проститутка мемонад. Одамое ки рӯӣ мекунанд, шумо дар пул рӯӣ мекунанд 100 сум, 200 сум, 180 сум, 370 сум, 500 сум, 700 сум, 1500, 1800, 2100 чанд рублей. ояндашон чӣ мешавад? Кабири Криса, ояндаи одамое ки пул рӯӣ мекунанд шумо дар террористо, ояндашон чӣ мешавад? Во модари пир доранд. шумо камтар как фикр кунед. лаънат ба ту кабири Криса, лаънат. ҷавоб метӣ, вақти соатш мешавад ҷавоб метӣ. Конкретно ту ҷавоб метӣ Криса.